ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали ман. Бо дархости шумо ҳозир заказ сабират карда намефаҳмонам. баъзе одамои мегӯянд ки чӯ ҳамахе заказ ин шумоҳо бисёру инимо нашудааст мегӯянд. Например, инимо ҳозир ҳамин як магазинанда ҳозир менҷанда бо ман ба заказ фуромдаги ин пагава 4 числава. Баъд ина принимат мекунам. Имрӯзаш ба якта аккаунтомова 15та ҳозир меҷа заказондаги. ассалому алайкум занҳои азиз, хушомадед ба канали ман. ассалому алайкум тамошобинони азиз, бо дархости шумоён ҳозир камтар видео снимат мекунам. баъзеҳо менависанд ки ҳама моям аз он ба кор мекунем, назар ба ини шумоҳо заказҳои мо кам аст, заказ кам гуфта бисёри кас навистанд. Ини моям лекин заказ хада бисёрам не нормале, лекин вақте ки ҳамин влогонда ман бисёри вақт мегӯям амрӯз хе 40 шуд ёки то 60-70 заказ мешад упаковка карда бурда метим. Ин якта магазин не. Ин вақте ки шумо ИП мекушоед, агар ИПтон ин худатон бошед, агар ин ягон киса аренда ва гифтиги набошед, агар шумо метавонед яктоне 10та магазин кушода. 10та магазинтон ҳамаш ба 10та заказ фурӯд, значит як рӯз ба 100та бор сабират карда метавонед. Ини ман ҳозир инҷоба барои шумо якта аккаунтом нишон медиҳам. ҳозир худаи сали заказот суст шудагӣ, намедонам ини ман фақат намехаҳмӣ ёки ини ҳама мехаҳмӣ. ҳозир менҷобам ба бо дута заказондагӣ ажидаед сбор канда истодааст. Ман инҷанда ҳозираш ба 15та. Инаша ҳозир мебинем. Инаш 4 ба инаша ҳозир принимат намекунам. Якум ман инаша ажидаед отгрузка якум имрӯз вай мекунам, бурда медодагӣ. ман имиҳо ҳамаш 15та товар, якта аккаунт ҳамин рӯзаш. ҳозир якта аккаунтом монда 15та. ҳозир вақте ки ина печат карда мешим, бо дальше дигар магазин ба медароем. Якташанда бо 10та, бо якташанда 2та ҳамахе. Так, ҳозир печат мекунем. ана якта аккаунтомо мана 15та. ҳозир ман инҳои ҳамаша мани пушташ ба артиклша менависам, чизе будагиша. баъд бачаҳо метиҳам, бачаҳо сабират мекунанд. дальше ман дигар аккаунтомо даромда бо печат карда мебурорам. Так, ман инҷа дуюм магазин ба даромдам. ман инчандаям. Так, 9та заказ. Так, имрӯзаш ба инаш 9та, аваяш 15та, аминаш 9та. ҳозир галочка мемонем, распечатка мекунем. Так, обязательно проверка мекунем ки ҳамаш даруни Россия бошад, Россия навистаги бошад. Беларусия, Қазоқистон, Армения, ҷоҳова фурӯхтан мумкин не. мана ҳамаш алҳамдулилло Россия. дина ман ба якта Қазоқистон фуромдаги буд. хайри ҳар дидам баъзе вақтҳо худа эътибор намекунам. печат. ин магазиномо 9та. духтаро ҳозир ман индаям артиклоша менависам. пушташ ба баъд бо якта диги магазин ба медароем. аунҷаям бо осонӣ штрих-код зада мебуроем. Так, баъди ҳамаша распечатка кардан обязательно даступ акт мекунем. то ҳаминҷа даступ акт накунед, шумои пункт видеочи қабул карда наметавонед. ин ман бо ҳар як магазини манда хе 2та 3та склад добавить карагем.
амин кор ки агар машғул мешам гӯед, значит ҷиддӣ, внимательно, вообще амин кор кити заниматься кардан дар кор. Вообще-то кор кара мешад. Мана инашанда 4 ҳай заказ. Дидид? Так, анинам имрӯз ба ҳамаш. Нимоям хемиша баъзе аккаунтова рӯзаш мешад ки вообще заказ намешад. Баъзиш ба мешад бисёр мешад. 25 то 30 сезононда. Анами хекада ҳамаш количестве бисёр печат мекунед. Ман самый главный ИП худам, барои ҳамин чандта хоҳам магазин кушода мегирам. Ана. Нашанда 4. Анишам печаткада шудим нависта артикулаша инҷива инам акт мекунам. Ин духтаро толка аз склади ФБС ҳозир ман инҷанда бо ФБО ки кор мекунам. ФБО даромада мебиним. Ман инҷа склади ФБО ки ҳам заказ мефурод. Ин худашон вай мекунад. Собират када буда метиҳад. Мана имрӯз беям 1, 2, 3, 4, 5, 6 заказ шудагӣ. Так, бо ҳозир дигар аккаунтомо медароим. ҳабдата. Анҷам ҳозир ҳабдатая распечатка када мегирим. Ман инҷа маними калш вазварат шудагӣ буд. Анами рӯз бо заказ фуромад. Кӯна пешина штрих-кодша канда мепартам ҳозир. Дурнаши дидам, дурнаш нормальный. Клиент даже кушода дидагиам не, ахи содаст. Ҳозир аз нав скотч када бо штрих-код зада мефисонам. Духтаро вазварат мешад. Ҳама чизанда вазварат ажай. Асосан амин товарое ки размерни ряд мефурӯшед, вазвараташ бисёр мешад. Айн рафта омдагиш, коробкаш анчи новут шуда омдагӣ. Коробкаш ойсол шудагӣ. Ҳеҷ гап не, сахт гавза скотч мекунем, тамом. На обши 4 пакет шуд. Хонанда пакет намондааст. Манин дута пакет якта складба. Наш бо якта складба, манаш бо якта дига складба мерад. Обши 4 пакет шуд. Сегодня бо так, анин пакетамда вазварат, даже вазварата ба сар кадам ба баъзе вақтам намерасад, заказ мефурод, амин дурнаш пеш гирон вай мекунам. Хушро таҳкара бо абрат намефисонам, намирӯз бо анҷа чандта гирон фисондам. Инҳоша ҳамаша бояд бо нақд кадан дар кор. Ман инҷанда груз тайёр кардагӣ почта Россия. Ва почта Россия ки агар отправить кунед, агар коробкатона бояд амин хеваи сиёкати печондантон дар кор. Коробкандаям штрих-коди ини товар бошад. Ну, короче, пункт видиши, ахамин приёмный видиши почти Россияям типа проблема мекунад ки пакети вай ба мешоки сиёва андохта скотч бояд кунӣ. Бая мехе коробка неви вай набошад. Навистагиҳои коробка видно набошад. Барои ҳамин ин грузои ваҳо, ученицаҳо, ина насиб иншоалло ман пагоҳ мефирсонам. Шаб тайёр кара мондам, неки имрӯз успед када наметонам. Имрӯз ден раждени Усмон. Монда ҳаминҷа якта меҳмонамо ҳай тамом авзунам ҳаян. Мо дига ҳама барафтагӣ Тоҷикистон ба ваям бачаҳоша нагирон мебиён. Мо имрӯз мерим чағ зада ден раждени Усмона қайд мекунем. Бо имрӯз ман 4 магазинима як соткагӣ заказ ба мондагӣ будам. Барои успед намекунам. Имрӯз бо якта ученицам ки дарсам буд, дуташонро пурсидам ки ти так што имрӯз выходной кунем гуфта. Якташон ки ҳамин рӯз 2 соат кор кардам. Бистро заказ собират када шудам. Некиёзи соат 4:45 шудост. Инҷа соати 5 ба бояд ин заказҳои буда спорданда кор. Хай пункт видичи кор мекардиго ки отношениям нақс ва всегда вай мекунад. Хай 6-7 ба гирон равамам ки
без ягон проблема қабулкара мегиранд.